салом алейкум дӯстони азиз, мо қарор дорем дар шаҳри Қурбонтепа чанд намуд телефонҳои баъди шумо пешкаш мекунем. Ин покоя бародаро 856 856 ду сим карта мехоҳад. нархаш 2700 сомон. чиста барои PUBG айда ё бародаро. иш хонор X8 ай бародаро 6/128 ай 6/128. нархаш 2500 сомон. Нишам зурой. иш 19 Pro ай бародаро 19 Pro 2600 сомон мешавад. 19 Pro 8/128 ай. Оперативкаш 8/128. 64/6 ай диам 19 Pro ай. 2100 сомон мешавад. 2100 сомон.